Ассалому алайкум бародаро, хуш омаден ба канали Ориф влог ва имрӯз мехостам ки дар бораи AgriChart кадом компания ҳаст ва кадом ҳуҷҷатҳо лозим мешавад тезтар бигзарам бугум ва баъдан охир дар кадом ҳуҷҷат ва барои чӣ дар кора баъдан мефаҳмонам. Чунки бисёри бародаро вақтошон кама мехоҳанд тез ягон чиро бифаҳману мақсад гапи зиёда нағз намебинанд. Мерем бародаро, аввалин дараҷа дар кор мешавад барои шумо электронни почта ба номи фамилиятон боша хубтар беҳтарай, номери WhatsApp, номери Telegram, агар ҳама меё электронни почта, номери WhatsApp, номери телефонтон да як номер боша хубтар беҳтар мешава ва баъдан дар кор мешава шумо да права кадом категорияша дорен мепурсанд, сураташ дар кор намешавад, фақат категорияш дар кор мешавад мепурсандтон. Баъд аз ӯ дар кор мешавад айни ҳол шумо дар кадом давлат зиндагӣ мекунед, ҷои истиқомат, баъд индекси ҷои истиқомат дар кор мешава, уҷо пайтабу мерава ва баъд аз ӯ дар кор мешавад шумо да суратон. Сурат чӣ хел дар кор мешавад бародарҷоно? Аз ҳамин нимён боло, камтар болотар, аз нофтон болотар ва баъдан ду пара китифтон чӣ бесен ан ҳамихел дидасен бародаро. Ин ҳамихел ина соя мара дидасен, ҳамихели соя биё намешавад. Шумо бояд чотка сурат бигирен ҳамихел. Ин ҳами қадартон битова, ду пара китифтон битова, хушрӯ прическаотон хушрӯ кунед ва бисёри апҳо савол доданд ки бариш бигире мешавад ё ки ба сатр бигире мешавад. Мешавад акаҷоно, ягон проблема намешавад апаҷоно ҳамихел. Фақат агар риш дошта бошен илтимос мекунем ришотона хушрӯ кунен, мӯи саротона хушрӯ кунен, либоси якрангтона пӯшен ва баъдан апаҷоно ки сатр дорен, мисол имкониятш боша агар сатртон ҳамихел бикунед ки битовада, мисол ҳамин рӯтон битова ва баъдан дар кор мешавад сурати загранпаспортон. Сурати загранпаспорту сурати внутренний паспорт, яке сурати паспорти дохилитон дар кор мешавад. Дар онҷо фақат паспорти дохилитон ҳам тоҷикия фақат даниёш дар кор мешавад, а паспорти хориҷитон ҳам даниёш дар кор мешавад ва ҳам сураташ дар кор мешавад. Чунки дар 12 шаги AgriChart шумо метавонед ки ҳамра хишту сурат гирифта ва баъдан сураташ дар кор мешавад. Дар онҷо бумонед сурати варақи аввалаш тамом ва баъд аз ӯ дар кор мешавад сурати медицинский справка. Медицинский справка агар дар Тоҷикистон бошед метавонед ки агар хато накунам 086 буд, чун аз тамоми касалиҳо аз тамоми чизо мегзари ҳамон дар кор мешавад. ё ин ки барои ягон ҷои корхонатон ягон медицинский справка дар кор мешавад дар Тоҷикистон, яъне ба забони русӣ бошад мешавад. ё ки барои права гирифтан баъзе домо мераванд медицинский справка мепурсаншон, ҳамон мешавад фақат ба забони русӣ бошад. Ва баъдан метавонед ки бародаро ки дар Россия ҳастен, шумо вақте ки патент мегирен, вақте ки мисол бисёр бародаро падават кардагиан барои дигар паспорта гирифтан, онҷа барои медицинский чизо шумо мепурсад, ҳамон мешаванд ба шарте ки срокш гузаштагӣ набоша. Аз патентон вақти патент гирифтан да медицина мегзарен, анамош ҳам мешава, ё ки страховой полис дошта бошен, срокш гузаштагӣ набоша, вай ҳам мешава. Баъд аз ӯ метавонед ки медкнижка бисёри акова дар корхонаҳо дар фермаҳои Россия кор мекунанд дар дигар давлатҳо, вай ҳам мешавад фақат ки срокш гузаштагӣ мебошад ва ҳамон чиз ҳақиқӣ бошад. Баъд аз ӯ дар кор мешавад несудимистӣ. Несудимистӣ бародарҷоное ки дар Тоҷикистон ҳастен метавонед аз ҳамон любой отдел ҳамон наздикиётон бигирен, ё ин ки акое ки мисол дар шаҳрен, аз шаҳр метавонед хахтон бирен бигирен ва баъдан илтимос мекунем бародарҷоно вақте ки несудимистиро мегирен бигӯен ки ба забони русӣ бикунам битантон. Бисёри акора мепартоянд, вақте ҳангоми ҳамон заявкашон пур кардан мебинӣ ки чи ай ба тоҷикӣ гирифтагианд, ба русӣ боша хубтару беҳтарай. Ва бисёри бародаро пул метен мехарен, мисол медицинския мехарен, ё ин ки несудимиста мехарен, бисёри ако мисол шитагиан тирма мисол чизода шитагиан мехарен, ин чиз фоидаатон намекунад. Чунки ин чиза шумо мегирен, мисол мехарен ша метиҳанд дар Тоҷикистон ё ки дар дигар шаҳрҳо мисол метиҳандтон, лекин вақте ки иҷа биён шуморо уже дар баъзи данитон бура ки мисол шумо дар ҳақиқат шитагиен ё ки мисол проблемаи судимистӣ дорем, барои шумо проблема мешавад, шояд даромада натонед. Ва медицинский ҳам ҳамин хел акаҷоное ки саломатитон хуб неста медицинскиро мехарен, иҷа миёен, иҷа ягон кас парвотон надодад, проблема хитонда мешавад. Як ҳамин дандон дард мекунад, аз ҳама қиматтарин чиз дандоне дар Англия. Як дандон қариб ина ҳисоб кунед 500 ё ки 700 рубли 700 фунт стерлинг соз мекунанд. Бисёри бародаро ҳамин дандонашона мақсад лечение кардесиан мегӯянд ҳамин қадари пул мегиранд. Ба ҳамин хотир ин 700 паундаш худаш ҳисоб кунед қариб ба курси ҳозираи 2023 бигирӣ хелаш зиёда 8000 сомон мешавад. 8000 сомон 9000 сомон мешавад. Як дандон мега мераем соз мекунем қадар пул мешавад. Ба ҳамин хотир акаҷоное ки мисол ҳастен ё ки касалиҳо дорен, метавонед аввал хуб табобат кунед то омадантона ва баъдан заявкара падават, ё ин ки хатъяби падават ҳам карден аз ақайби ҳамон лечениётон шавен,
то визаҳои сентртон гирифтан читона. Агар ҳами занг задан шумо медонед ки мегзанен уже меён, аллакай шумо адими курси лечениятон шавен, мисол ягон касалӣ дорен, ягон лечение бигирен. Бисёр акҳо апо дар Россия кор мекунен, хинаки аст, метавонед худтон лечение бигирен. Ё ин ки акаҳое ки нос мекашен, сигарет мекашен ва чандин чизо мекашен, ҳамун дандонотон ҷазир шидагай, бисёр акҳо кирм хӯрдагай, апо кирм хӯрдагай, метавонед ки аморо хуб лечение кунед ва духтури хуб дабарен. Чунки тақрибан 1-2 сол пеш ман худам як духтур дарафтам дар шаҳри Санкт Петербург. И дар Россия буд. Ҳозир ман худам дар Англия қарор дорам. Рафтем, хай будан дигар бародаро будан, дигар рускиё будан. Мо гуфтем хай кай тоҷика пеш тоҷик мерем. Рафтем бовар кунен, аму инструментои хуб надошта ва баъдан дига хай мо изо каждем чи нагуфтем. Дандона мисол лечение кардан, дам чи карданда хуб лечение накардан. Ба ҳамин хотир илтимос мекунем ҳар кадоми боша хуб духтурои нағз да биравен, шиносои нағз да биравен ва чизои нағзу хубу качества хубтарша бимонад. Иҷа биё ки дандону биреза. Ман дандон ҳами 2 сол пеш буд, чун тақрибан ба фикрам ҳами камтар чи шуда буд, пломба гуфтем мекунем. Дар як ҳафта кан ба ҳамин хотир илтимос мекунем ҳар бародарое ки ман аз ин чиз изо намекашам, чунки ман чиза дидам ва бародарое ки омадан дар иҷа дидам чи проблема дорад, ман мехоҳам ҳамин чиза шумо да бирасонам ки ҳамин чизо ҳақиқат ай. Шумо хуб лечение кунед ва хуб ҳам документотон тавори кунед ки иҷа омаден проблема мешава. Шумо иҷа камтар як саломатитон грех иҷа да кор да баромадан намемонад. То иҷа Россия нест, Тоҷикистон нест ки бигам бро кор пул метем. Ами як камтар касалӣ шуди то 112 сол шиданда ту наметавонӣ, иҷозат наметаван кор бибурӣ. Ба ҳам хотир саломатитон хуб кунед, то иҷа биёен, то рафтанатонам кор кунед. Худованд ҳаматона нигаҳбон, видеои нава интизор шавен. YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ҳамаш ба номи Ориф влогай ва силкош шумо дар таги ҳам комментарий мемонам. Дар он подписация кунед. Бисёр вақт дар Instagram ва дар Telegram эфир мекунам дар группа. Дар он иншоалло саволотон бо ҷадатиям бисёр хуб мешавад ва видеои нава интизор шавен. Кадом намуди видео дар кор ва чи видео кадом дар кор лозим аст бигӯед, мо иншоалло видео мекунем, барои шумо пешкаш мекунем. Худованд нигаҳбон.